Дар урфият гуфтанд, рақс қувваи ғайриоддие дорад, ки ҳама гуна ақида, ғаму ғусса ва лаҳзаҳои нокомиро аз миён мебарад. Раққоса нафарест, ки ҳангоми ба саҳна баромадан на барои худ, балки барои хушҳолии дигарон мерақсад. Салом, тамошобинони гиромӣ. Барномаи навбатии Ифтихор аст. Манзури шумо. Ифтихори навбатӣ наврасест, ки ҷодаи санъат, аниқтараш раққосагиро интихоб намудаасту то ҳадде муваффақ ҳам гаштааст. Кибриё Олимова. Кибриё Олимова 29 октябри соли 2001 ба дунё омадааст. Хатмкунандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 76 шаҳри Душанбе мебошад. Аз хурдсолӣ ба санъат, аниқтараш ба раққосагӣ шавқи беандоза дошт. Ғолиби озмуни телевизионии Парвин дар соли 2016 буда, яке аз иштирокчиёни фаъоли чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳам ба шумор меравад. Айни замон дар ансамбли рақсии Лаъл кору фаъолият мекунад. Салом, Кибриё, шуморо ба барномаи Ифтихор хуш омадед мегӯем. Ва алайкум барсалом, акай Диловар. Ташаккури зиёд, ки маро ба ин барнома даъват намудед. Саломат бошед. Ва ман хеле шод шудам, ки маро ба ин барнома даъват намудед, ва ман бо тариқи телевизион тамошо мекардам, ки ҳар рӯз наврасони боистеъдодро даъват мекардед. Саломат бошед. Ба фикрам, бинандагон албатта шуморо мешиносанд, зеро ягон консерти телевизиони Баҳористон ва он консертҳое, ки дар сатҳи ҷумҳуриявӣ, масалан, омода мешавад, бе иштироки шумо намегузарад. Ҳамин хел не? Бале, ман аввалан миннатдории худро ба телевизиони Баҳористон мерасонам, ки мо ҷавонон ва наврасонро дастгирӣ мекунанд. Ва ҳатто рост мегӯед, ман мухлисони зиёде пайдо кардам. Рӯзе дар даруни автобус рафта истода будам ба хона, ду ҷавон бо ҳамдигар баҳс мекарданд, ки ин Кибриё Олимова ҳаст, ва ба наздам омаданд, гуфтанд, ки Кибриё Олимова ҳастӣ, дар барномаи Парвин иштирок кардӣ ва ғолиби озмун баромадӣ. Ман гуфтам, ман гуфтам, не. Барои чӣ? Шояд шарм доштед? Бале, охир дар мобайни автобус омадам, баланд гуфтам, баъд ман шарм кардам, гуфтам, не, ман хоҳараш ҳастам. Яъне ман Кибриё Олимова нестам. Офарин. Яъне албатта шумо дар ин ҷода то ҳадде ҳам муваффақ гаштед, ҳамин тавр не, Кибриё? Хуб, сараввал мегуфтед, ки ба ҳамин ҷода, яъне ҷодаи санъат, аниқтараш ба раққосагӣ шуморо касе маҷбур кард, ки ин ҷодаро интихоб кунед, ё ин ки интихоби худатон буд? Не, ин интихоби худам нест, балки сабаб шуд хоҳарам, ки дар синни 5-6 солагӣ буд. Ӯ рақс намекард, мебурданд, фақат бозӣ мекард, меомад хона, тамом. Яъне шавқ надошт? Шавқ надошт. Баъд модарам ба хулосае омад, ки маро бо ӯ ҳамроҳ кунад. Ман рафтам, дар муддати кӯтоҳ баромад кардам, дар муддати як ҳафта ба саҳна баромадам. Дар дили ӯ шавқ пайдо шуд. Яъне вақте ки шумо ӯро ҳамроҳӣ мекардед, шавқу завқи шумо бедор шуд, ба ҷои оне ки, масалан, ӯ рақс кунад, ҳамихел? Бале, ҳам шавқу рағбати ман бисёр дар санъат, дар саҳна, дар рақс пайдо шуд, ҳам меҳру меҳри ӯ пайдо шуд дар рақс, ки ист ман ҳам бояд бо ҳамроҳии ӯ рақс кунам. Рӯзе Кибриё қати хоҳарашон ансамбли Лал омадагӣ буданд. Кибриё ба ман гуфтанд, ки муаллима, ами хоҳарчам мехоҳад рақс кунад. Хай, хай, мо ба қати Кибриё ба синфхонаи рақсӣ даромадем. Хоҳарашро, яъне ҳаракатҳои почашро, ҳаракатҳои гардан, дасташро санҷидем. Хай, хоҳараш рақс карда кам кам метонист. Хай, ҳангоме ки мутриба, хоҳар, яъне хоҳари Кибриё рақсро сар кард, як ҳафта, 2 ҳафта, як моҳ, 2 моҳ рақскуниро сар кард, яъне ки Кибриёам хело ҳаваси калон дошт рақсда. Баъди мутриба Кибриёам як рӯз омад, ки муаллима, ман рақс мекунам бо ҳамроҳии хоҳарам. Кибриёро дидем, ки духтараки хело ҳам ҳавасманд рақс ба, яъне ки рақсро хеле дӯст медошт. Ва сини ман гуфтанд, ки муаллима, ман мехоҳам, ки дар саҳнаҳои, яъне, калон рақс кунам, саҳнаҳои профессионалӣ дар рақс кунам. Хуб, ҳамон рӯзҳоро ба фикрам хеле хуб дар ёд доред. Ҳамин тавр не? Вақте ки як амалро иҷро карда наметавонед, масалан, муаллима ёд медиҳанд. Ва ҳамон вақтҳо шумо чанд сола будед? Хоҳаратон 5-6 сола буда? Хоҳарам дар синни 5-6 солагӣ буд. Ман 28 феврали соли 2010 аввалин қадами худро дар рақс гузоштам. Дар он вақт дар синни 9-10 солагӣ будам, ба фикрам. Дар аввалин рӯзе ки рафта будам, ба ман мушкиле метофт, ки наметавонистам по чӣ хел монам, даст, ҳамааш. Бо ташаккури устодам, ки маро то ин ҷониб дастгирӣ мекунад ва ба қуллаҳои баланди рақс баровардааст. Маро то ҳол нишон медиҳанд, агар ягон ҷои рақсро надонам. Устодам Соқева Оистамо ва Соқева Гулнуро мебошад, ки ман миннатдории худамро ба онҳо баён мекунам. Саломат бошед. Хуб, ба ғайр аз оне ки, масалан, ба устодҳо пайравӣ мекунед, инчунин ягон идеали худро дар ин ҷода доред? Масалан, ба кӣ бештар боз пайравӣ мекунед? Ба ман бисёртар рақсҳои ҳамаи устодони бузург, ки ҳастанд, ба ман бисёр писанд аст, чунки ман агар ягон хатогӣ дошта бошам, аз онҳо нигоҳ мекунам ва ба худ мегирам, ба худ иродае мегирам, ки ман хатогии худро ислоҳ кунам. Ва ман бисёр мехоҳам ба устоди худам пайравӣ кунам, чунки онҳо хеле зебо мерақсанд. Яъне идеали шумо дар ин ҷода ҳамон нафарҳо ҳастанд? Бале. Ба ақидаи шумо, масалан, дар ҷодаи раққосагӣ устод доштан шарт ва муҳим аст ё на? Ва истеъдод ҳам нақши муҳим мебозад ба ақидаи шумо? Бале, вақте ки устод набошад, намедонӣ позанӣ чӣ хел, дастро чӣ гуна барӣ. Вақте як нафар агар устод надошта бошад, бо ҳамроҳии як нафар устод агар дошта бошад, монӣ устоддор чӣ хел рақс мекунад, бе устод чӣ хел. Устод нақши муҳимро мебозад. Ба ғайр аз оне ки, масалан, ду устод доред, боз ягон нафари дигарро ҳам устод меҳисобед? Бале, ман он нафароне, ки ба ман як амале нишон медиҳанд, ман онро устод меҳисобам. Саломат бошед. Хуб, баъди оне ки машқу тамрин кардед, хоб, дар ҷодаи раққосагӣ, ва аввалин рақсе ки шумо дар саҳнаи бузург иҷро карда будед, дар ёд доред? Ва он вақтҳо, масалан, кадом либосро ба бар намуда будед? Бале, ин ҳам дар ёдам ҳаст. Дар Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон меҳмонон аз хориҷ омада буданд. Дар он ҷо мо рақси миллии худамонро ба онҳо пешкаш карда будем. Либосҳои миллии чакан буд бо румолбанд ва ба онҳо хеле писанд омада буд. Яъне ин аввалин рақси шумо буд? Бале, ин аввалин. Эҳсосоти шумо чӣ гуна буд дар он вақт? Шояд каме худро гум кардед? Гум, хай, гум ҳам карда бошам. Вақте санъаткор дар саҳнаи бузург аст, бояд набояд мухлисон Ба мухлисон нишон диҳанд, ки ӯ мондааст ё хато кардааст. Бояд ҳам хел рақс кунад ё ҳам хел сарояд, ки ҳис накунанд мухлисон. Ҳар як санъаткор, кае ки ба саҳна мебарояд, мухлисонашро кае ки мебинад, албатта, ба ҳаяҷон дода мешавад. Аз сабабе ки ба ҳаяҷон дода нашавад, бояд дар озмунҳои бисёр иштирок кунад. Аз ҳамин сабаб мо кӯшиш мекунем, ки онҳоро омӯзонем ва онҳо дар вақти озмунҳо худашонро гум накунанд ва дар ҳаяҷон набиёянд. Кибриё, шояд бисёриҳо надонанд, ки шумо аллакай ҳамчун муаллима дар ансамбли ҷумҳуриявии Лал кору фаъолият мекунед, ҳамин тавр не? Баъди чандин солҳои машқу тамрин аллакай шуморо ба кор гирифтанд. Бале, ман тӯли як сол мешавад, ки дар ансамбли ҷумҳуриявии Лал кору фаъолият мекунам ва Ин барои шумо мушкил нест? Масалан, ҳам дарс, ҳам машқу тамрин, ҳам боз ба шогирдони худ омӯзондан. На, ин мушкил нест, бояд ба ҳама кор вақт ёбӣ. Хуб, чанд соат дар як рӯз машқу тамрин мекунед? Дар як ҳафта мо як бор, фақат рӯзҳои якшанбе машқ мекунем, чунки дигар вақт, дигар соатҳо дарс аст ку, аз дарс намонанд кӯдакҳо. Мо дар як ҳафта як бор аз соати 10 то соати 3-2 машқ мекунем. Дар вақтҳои таътил бошад, дар як ҳафта се чор маротиба, рӯзҳои душанбе, чоршанбе, ҷумъа машқ мекунем. Яъне ҳамин машқҳои шумо бояд садди роҳи дарсҳои кӯдакон нашаванд. Нашаванд, бале. Шахсан шумо чанд шогирд доред айни замон? Ба ғайр аз оне ки дар ансамбл корфаъолият мекунам, боз дар як кӯдакистоне ба онҳо ҳамчун омӯзгори рақс нишон медиҳам ва онҳо хеле хуб мерақсанд. Беҳтарин. Тӯли як сол мешавад, ки Кибриё дар ансамбли ҷумҳуриявии Лал бо ҳамроҳии мо кор мекунад. Азбаски кадри хуб буд, азбаски мо чанд сол инро, Кибриёро мешиносем, ба кор қабул кардем. Боварӣ дорам, ки дар оянда Кибриё устоди рақс мешавад, яъне ки шогирдони зиёдро, яъне, тарбия мекунад. Дар озмуну чорабиниҳо ҳам шумо хеле зиёд иштирок кардед, ҳамин тавр не? Хуб, аввалин озмуне ки, масалан, шумо иштирок кардед ва сазовори, масалан, ҷойҳои намунавӣ гардидед, кадом озмун буд, дар ёд доред? Бале, аввалин озмуне ки ман дар он иштирок кардам, озмуни мактабӣ буд. Дар он ҷо ҳама вақт ҷои аввал меистодам ва ҷои сазоворе ҳам мегаштам. Баъд аз мактабӣ Бусто, дар Бустон, дар озмуни Бустон иштирок кардам. Дар он ҷо ҳам ҷои намоёнеро ишғол кардам ва баъд аз Бустон дар Парвин ғолиб баромадам. Мақсад дорам, ки дар ҳозир Талант Азия дар Осиёи Марказӣ баргузор гардида истодааст, дар он иштирок кунам ва ба ҷаҳониён рақси миллии тоҷикии худро нишон диҳем. Беҳтарин. Пеш аз озмуни Парвин дар дигар озмунҳо иштирок мекардед? Масалан, рақси якаро иҷро мекардед ё ин ки, масалан, бо ягон нафар ё даставӣ? Фақат дар озмунҳо худам танҳо иштирок мекунам. Бо ягон бор нашудааст, ки бо ягон нафар дар озмун иштирок карда бошам. Хуб, ба озмуни Парвин бо тавсияи кӣ омадед? Ҳамон соли аввал буд, вақте ки шумо ба ин лоиҳа омадед, ҳамин тавр не? Бале, аввалин соле ки баргузор гардида буд Парвин, ман бо тариқи телевизион дидам, ба ман писанд омад ва дар пеши худ мақсад гузоштам, ки ман бояд дар ҳамин озмун иштирок кунам. Баъд ба назди модарам рафтам, гуфтам, ки модарҷон, ман мехоҳам дар ҳамин озмун иштирок кунам. Баъд модарам гуфт, ки агар ту аз худат боварӣ дошта бошӣ, рав, номнавис кун. Омадам, дар телевизиони Баҳористон худамро номнавис кардам. Баъд аз якчанд муддат ба ман занг заданд, гуфтанд, ки баромад дорӣ, баромад дорӣ. Ва ман дар аввалин Парвине ки шудааст, дар Кохи Тоҷикистон баргузор гардида буд, дар он ҷо баргузор гардида буд ва рақиби ман Зуҳро Бобоева аз шаҳри Панҷакент буд. Ӯ ҳам техникаи хуб дошт, техникаи хуб дошт. Мо ҳарду аз якум давр гузаштем. худамро ба модарам иброз мекунам, чунки он кас маро дастгирӣ карданд ва то ҳол маро дастгирӣ мекунанд. Саломат бошед. Ҳамин тавр даври якум сипарӣ шуд ва ба шумо занг заданд ё ин ки тариқи телевизион дидед, ки масалан шумо гузаштед? Ман аввал бо тариқи телевизион дидам ва ман занг заданд, гуфтанд, ки ту ба даври дигар гузаштӣ. Ман он рӯзҳоро хеле хуб дар ёд дорам, ки Кибриё ба озмуни Парвин рафтанӣ буданд. Бо ҳамроҳии Кибриё мо бисёр рақсҳоро ҷобаҷо кардагӣ будем, хело машқ кардем қати Кибриё, ва Кибриё баъди ҳамун машқҳои мо ҷои хубро сазовор гардид. Ҳамин тавр шумо ба даври дуюм омадед. Аллакай даври дуюм боз мушкилтар шуд, чӣ гуна шуд? Ва ҳамин муддате, ки масалан аз даври якум то ба даври дуюм шумо омадед, вақт кифоягӣ кард, ки масалан рақсҳои хубро ҷобаҷо гузоред? Бале, вақт бисёр зиёд буд. Ҳатто гӯям, на он қадар машқ ҳам карда будам, на он қадар машқ ҳам карда будам, аммо бояд одам ба худ боварӣ дошта бошад, ки ба ягон кор агар вақти боварӣ надошта бошӣ, ягон аз уҳдаи ягон кор баромада наметавонӣ. Ба ман занг заданд, гуфтанд, ки дар шаҳри Ҳисор баргузор мегардад. Баъд дар шаҳри Ҳисор рақибам наомад, намедонам бо кадом сабаб наомад. Бахт барои шумо хандид. Бале, дар он ҷо ҳам ғолиб баромадам. Кибриё, имрӯз бахт барои шумо ва Оишахон хандид, ба фикрам, а? Бале. Яъне рақибони шумо наомаданд ва аниқ аст, ки шумо ба даври дигар мегузаред. Бале. Ҳамин тавр даври сеюм ҳам баргузор гардид ва дар даври сеюм боз ҳамун шумораи аъзои ҳакамон зиёдтар буд ва он вақт аввал тамошо мекарданд, фикрҳояшонро иброз медоштанд, баъдан маълум мешуд, ки ки ғолиб омадааст. Ҳамин тавр не? Шумо бо чӣ гуна тайёрӣ омада будед? Ман дар он ҷо хеле хуб тайёр шуда будам, чунки медонистам, ки устодони бузург дар он ҷо доварӣ мекарданд ва ман як рақси клубӣ тайёр кардам бо ҳамроҳи устодам ва ба доварон писанд омад. Биёед, маҳорати Кибриёро мебинем. Албатта, марҳамат. Дар финал Мафтуна, Зуҳро ва ман ғолиб баромада будем. Мо як рақсе карда будем, ки ман рақси помирӣ карда будам. Аввал ман будам, баъд аз ман Зуҳро буд. Зуҳро рақси суғдӣ кард ва Мафтуна бошад, рақси хатлонии худро нишон дод ва ба ҳама мухлисон писанд омад. Се нафар рақсидан мушкил набуд барои шумо? На, чунки ман дар ансамбл бисёре ки ҳастем, аз уҳдааш мебароем. Аз уҳдааш мебаред. Офарин. Диплом ба Кибриё Олимова. Марҳамат. Шумо ба ҳамин лоиҳа барои ғолиб омадан омода будед? Ман дар пеши худ мақсад гузошта будам. Гуфтам ки бояд ман ғолиб бароям. Чунки ман ба модарам ваъда дода будам, ки ман бояд ғолиб бароям. Маро ҳама бояд шиносанд. Ман кӯшиш мекардам, ки рӯз аз рӯз ман хуб рақс кунам. Яъне аз аввали лоиҳаи Парвин то охири лоиҳа, масалан, дар санъати шумо дигаргунӣ шуд ё на? Бале, шуд. Ҳакамон ба ман гуфта буданд, ки мимика, дар забони рақс мимика аст. Гуфтанд, мимика надорӣ. Туи техникат ба гап нест, аммо мимикат, чӣ хел ҳаракатое ки мисол сухано ба аҳамият наметӣ. Вақте ки раққоса сухан ба аҳамият метиҳад, дарк мекунад вая, вай дигар хел, бачаҷон. Майлаш, ба мимикаи рӯят кор кун. Майли, бачаҷон, аммо ояндат нағз, раққоси нағз мешӣ. Ман кӯшиш мекардам, мерафтам дар пеши оина рақс мекардам, нигоҳ мекардам. Куҷо ман хато дорам, аз удааш бояд ман бароям, мегуфтам. Ислоҳ кардам хатогии худро. Кае ки ман фаҳмидам, ки Кибриё сазовори ҷои якум шуд, ман хело ҳам хурсанд шудам ва аз Кибриё боварӣ доштам, ки Кибриё яъне ки сазовори ҷои якум мешавад. Хело ҳам заҳматҳои хуб, яъне ки бисёр машқ мекард. Ҳангоме ки мисол ман қати Кибриё як соат машқ мекардам, ҳангоме танаффус медодам Кибриё ба, Кибриё бо худаш, яъне ки худаш бо мусиқиро мемонду худаш бисёр машқ мекард. Кибриё, шумо имсол хатмкунандаед ва тасмим гирифтед, ки ҳуҷҷатҳоятонро ба кадом донишкада ё донишгоҳ супоред? Бале, ман ба донишкадаи давлатии санъат ва фарҳанги ба номи Мирзо Турсунзода мехоҳам супоридам ҳуҷҷатҳоямро. Аллакай супоридед? Бале. Офарин. Супоридам. Баъд аз гузаштан аз санҷишҳо, агар гузарам, дар он ҷо таҳсил мекунам. Офарин, мо боварӣ дорем, ки сазовори номи донишҷӯ мешавед. Хуб, боварӣ доред, ки масалан ҳамин раққосагӣ ба дарсҳоятон халал ворид намесозад? Бале, боварӣ дорам, барое ки ба ҳар ду вақт меёбам. Агар рӯзе ки ба дарс наравам, баъд аз рақс дарс меравам, мавзӯъро мепурсам, бо хона меравам, такрор мекунам. Биёед акнун аз рақс каме канора меравем. Мешавад? Ба ғайр аз раққосагӣ боз чӣ ҳунар доред? Имсол дар литсеи касбии дузандагӣ тӯли як сол духтанро аз худ кардам ва пазандагӣ бошад, каме ҳам бошад, метавонам. Ва ронандагиро чӣ қадар дӯст медорам. Имсол ҳуҷҷатҳои ронандагиамро мегирам. Падарам бо ҳамроҳии бародарам ба ман ваъда доданд, ки ба ту як мошин тӯҳфа мекунем. Боварӣ дорем, ки ба ваъдаашон меистанд, ҳамин хел не? Ва то фасли зимистон аллакай шумо соҳиби мошин мешавед. Офарин. Мо хабар ёфтем, ки шумо бисёр хӯрокҳои болаззат омода мекунед. Дуруст аст ё на? Бале. Дар корҳои хона ба модаратон ёрӣ мерасонед? Бале, ман ба модарам ва янгаам ёрӣ мерасонам. То ҳадди ақал вақт ёвам, ба онҳо ёрӣ мерасонам, чунки бисёр рӯзҳо ман дар хона нестам, дар ансамбл дар дарс, ҳама ҷо ки бандам, то ҳадди ақал ба онҳо ёрдам, ёрии худро мерасонам. Беҳтарин. Хуб, ягон лаҳзаи хотирмоне буд, ки масалан дар саҳна ҳеҷ аз ёдатон набарояд? Бале, дар саҳна ҳолатҳое шудааст, ки ман аз ёдам намебарорам. Соли 2013 мо сафари ҳунарӣ ба Туркманистон дошта будем. Дар он ҷо бисёр бо наврасон шинос шудем, ҳамсӯҳбат шудем ва ин ҳеҷ вақт аз ёдам намебарояд. Ва ҳатто шудааст, ки дар саҳна пойафзолам аз поям паридааст. Ин дар даври якуми Парвин буд. Ва дар саҳна ҳолате шудааст, афтидаам. Пас чӣ гуна аз ҳамон ҳолат масалан берун мебаред? Рақсамро мекунам. Агар афтида бошам, нишон намедиҳам, ки ман афтидагӣ. Гӯё рақсам хел буд. Рақсам ҳам хел буд. Офарин. Яъне чунин лаҳзаҳои хотирмон дар ҳаёти шумо хеле зиёд рух додааст. Яъне дар саҳна. Дар саҳна. Офарин. Мехоҳед дар оянда устоди рақс шавед ва ҳамин ҷодаро масалан интихоб кунед ва шогирдони зиёд дошта бошед? Бале, мехоҳам ин ҷодаро то охир идома диҳам ва дар оянда мисли устодам устоди бузург шавам. Санъати тоҷикро мехоҳам ба хориҷон муаррифӣ созам. Кибриё истеъдоди, яъне ки худодод дорад ва ман мехоҳам, ки дар оянда Кибриё шогирдони зиёдро тайёр карда, ба халқу ватани хеш хизмат намояд. Хуб, ба он нафароне, ки масалан мехоҳанд ҷодаи раққосагиро интихоб кунанд, чӣ гуна тавсияҳо медиҳед? Бояд чӣ кор кунанд? Бояд чӣ кор кунанд? Бояд рақс жанре ҳаст, ки одамро ҳам зиқ мекунад, ҳам хурсанд мекунад, ғаму ғуссаи одамро мебарорад. Бояд ҳам хел ин рақс жанри мушкилтарин аст, чунки забон надорад. Яъне бо ишора, имову ишора бояд нишон диҳӣ, ки чӣ гуфтанӣ ҳастӣ. Ва ба онҳо гуфтаниам, ба онҳо барор мехоҳам, қадамҳои худро устувор гардонанд дар ҷодаи рақс, кӯшиш кунанд, аз уҳдаи ҳама кор мебароянд. Беҳтарин. Шумо чӣ нақшаҳо доред дар оянда? Дар оянда нақша дорам, ки дар ансамбли ҷумҳуриявии Лал боз хубтар кору фаъолиятам идома ёбад ва бо ҳамроҳии устодам чӣ қадар шогирде ки ҷамъ мекунем, меоянд ба назди мо, ба онҳо хуб нишон диҳем ва баъд аз хатми дониш кардан мехоҳам як ансамбле ташкил диҳам, ки дар онҳо фақат кӯдакону наврасон бошанд. Беҳтарин. Мо ба шумо муваффақиятро орзу мекунем. Боварӣ дорем, ки дар оянда хоб шогирдони зиёдро ба камол мерасонед, яъне дар ҷодаи рақс. Ҳамин тавр, не? Офарин. Бинандагони гиромӣ, қаҳрамони навбатии мо буданд Кибриё Олимова. Дар барномаҳои дигар албатта мо дар бораи дигар наврасони боистеъдод ба шумо маълумот пешниҳод мекунем. Хайр, то намоишҳои оянда.